дар истгоҳи назди фурӯшгоҳи Садбарг воқеъ дар кӯчаи Абдуллоҳ Рӯдаки 10 қонуншикании ронандагони таксиҳо зиёд ба назар мерасад. дар истгоҳҳое ки тибқи низоми ҳаракат дар роҳ таваққуф намудани чунин таксиҳо манъ карда шудааст, ронандагон фориғболона он ҷойро ғасб намуда барои равои пиёдагардон монеа эҷод мекунанд. бинобар ин истгоҳҳои шаҳри Душанбе ба таваққуфгоҳи доимии таксиҳо табдил ёфтааст. ин вазъияте ки дар пойтахт дар ҳар лаҳза дида мешавад, аз ҷониби вазири нақлиёт тасдиқ карда шуд. ӯ дар нишасти матбуотӣ вобаста ба ин масъала ба хабарнигорон чунин муроҷиат намуд. Хабарнигорон метавонам як чиза шумо ба ман расонанд. Ҳамин ки дидетон расмошона гиред, оли гӯш кинедон. Ҳамин расморо гиретон дигар ҷониб ба газетаи нақлиёт ирсол кунед. Ман газетаро дар кадом газетае ки ҳам бошад, ман ҳамон ҳамака мебураму визов метиҳам хадамот давлатии назорат танзим ба дигар ҷаводҳо ба ки равам бинам. Ҳамин қатъи биёед агар дар як ҷойгӣ мо кор кунем. муовини сардори раёсати бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе Хушров Зиёратшо дар нишасти матбуотии шаҳрдории Душанбе гуфта буд, ки дар 2 моҳи соли 2020 1275 нафар ронандагони чунин таксиҳо ҷаримабандӣ шудаанд. аммо тибқи мушоҳидаи мо ки тавассути хатсайри рақами 3А сурат гирифт, ин мушкил то ҳол идома ёфта аксари танбашавиҳо дар назди фурӯшгоҳи Садбарг ба амал меоянд. ҳангоми ҳаракат дар роҳ махсусан дар Садбарг асанокҳо даромада намешавад. Истгоҳ танҳо барои автобуси троллейбус, на ин ки барои таксӣ. дархост кардем ки масъалаи ҳамин чораҳои ҳамин таксиҳо бинанд ки мо ҳамин махсусан ба ҳамин ди асанокҳо рафта мусофиронро ба автобус савор кунем. дар ин макон танбашавӣ ва қонунвайронкунӣ аз ҷониби ронандагони таксиҳо то ба дараҷае расидааст, ки сокинон маҷбур мешаванд дар байни роҳ дохили автобус гарданд. остановка местан. Бовар кард даромадан наметавонем остановка. Истгоҳа истода наметавонем, даромадан наметавонем. Сигнал медиҳем, ҳай намекунад, як бор истед, ҳоз ман мерам. Давом мекунем ки ман дер оварди. Ҳамчинаки ҳолатҳое мешавад. ин ҳолат на танҳо дар назди фурӯшгоҳҳои Садбарг, балки дар назди истгоҳи телевизиони Сафина ва дигар роҳҳои марказии пойтахт дида мешаванд. вазъ дар маркази шаҳр чунин бошад, фикр кунед, дар дигар ноҳияҳои шаҳри Душанбе ҳолат чӣ гуна хоҳад буд. вақти одамое мегирад, одамое кор дер мемонанд, ягора сафаре доша боша сафаршон дер мемонанд. ҳангоми нисфирӯзӣ ва бегоҳ беназорат гузошта шудани нақлиёт дар назди мактабу донишгоҳҳо, корхонаву идора ва фурӯшгоҳҳо низ ба назар мерасанд, ки масъаларо боз ҳам мураккаб мегардонад. тамошобинони азиз, ин маконе ки ҳоло дар навор мебинед, яке аз кӯчаҳои марказии ноҳияи исломии созонии пойтахт мебошад. мошинҳои хурди бетартиб гузошта шудаи ин макон боис гардидааст ки равои нақлиёти инсофкашони истифодаи умум бо мушкилӣ ҷараён бигирад. ба сари масъалаи мазкур вазир вазорати нақлиёти кишвар дар нишасти матбуотии вазораташ ба масъулини сохтораш вазоифи мушаххас дода буд. бале, читавре дар навор мебинед, ҳолат ҳанӯз ҳам бетағйир мондаст.